ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Наворро то охир тамошо кунен. бовари Bellator Скотт Кокер иштирокчони гран-прии вазни сабуки ташкилоти худро номбар кард ки ғолиби ин гран-при соҳиби $1 миллион ва камарбанд мешавад. ва худи Скотт Кокер оиди ин гран-при чунин суханҳо гуфт: ин турнири фантастикӣ мешавад. агар ки шумо ба вазни сабуки мо назар кунен, пас шумо мебинед ки дар он ҷо ҷангварони сатҳи баландтарин қарор доранд. дар банк бисёр чизҳо монда шудааст ва ман медонам ки ин бачаҳо аз тамоми қувва меҷанганд. ҳар яктае аз онҳо доранд чизе ки бояд исбот кунанд, гуфтааст Кокер. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, дар ин гран-при 8 ҷангвари вазни сабуки ташкилоти Bellator иштирок мекунанд. Усман Нурмагомедов, AJ Маки, Бенсон Хендерсон, Патрики Фрейра, Александр Шабли, Тофиқ Мусаев, Мансур Барнауӣ ва Сидни Аутлой. ҷуфти якуми ин ҷангваро чемпиони ҳозираи Bellator Усман Нурмагомедов ва чемпиони пешинаи UFC Бенсон Хендерсон мешавад, ки муҳорибаи онҳо рӯзи 11 март дар турнири Bellator 292 баргузор мегардад. ва дӯстон, дар ҳақиқат агар ки мо ба ин гран-при назар кунем, пас ҳама иштирокчиёни ин гран-при ҷангварони сахт ва машҳуранд ва боварӣ дорам ки ин гран-при беҳтарин турнир мешавад, ки дар натиҷа танҳо як нафари онҳо беҳтарин шуда соҳиби камарбанди гран-при ва $1 миллион хоҳад шуд. ду варзигари машҳури тоҷик, ду ҷангвари пешсафи зали машҳури амрикои Kaizen MMA Нурулло Алиев ва Муин Ғафуров барои муҳорибаҳои худ омода шуда истоданд. ва шаби гузашта мураббии ин зал як порчаи аз спарингҳои онҳоро нишон дод. биёед тамошо мекунем. Straight, use straight, use a lot of straight, Abi. A lot of straight. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 25 феврал дар ташкилоти UFC зидди варзигари бразилӣ Рафаэл Алвес мегузаронад. ана оиди Муин Ғафуров бошад, пас ҳозирашда маълум нест ки ӯ муҳорибаи навбатии худро дар кадом ташкилот ва зидди кӣ мегузаронад. барои ҳамин дӯстон, ҳозирашда танҳо интизори хабарҳо мешавем. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Дастин Бриллиант Порие гуфт ки агар муҳорибаи Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер баргузор гардад, пас ки ғолиб шуда метавонад. ман Конор Макгрегорро интихоб мекунам. фикр мекунам ки Конор бо тайминги худ ба осонӣ зарбаи худро ба Чендлер расонда метавонад. ана оиди муддати зиёд баромад накардани Макгрегор саволи калон аст, чунки ин чиз метавонад ки нақши асосиро бозад. аммо ба ҳар ҳол ман Макгрегорро ғолиб мебинам. зарбаи худро ба Майкл расондан осон аст. Конор аз ӯ дида қадди баландтар дорад ва Чендлер аз раунд ба раунд камҳаракат мешавад, чунки тобоварии хуб надорад. медонен, ҳатто агар ки Чендлер бо Конор гӯштин гирад то ин ки аз зарбаҳои ӯ гурезад, пас дар ин ҳолат ҳам Чендлер сӯзҳаракат мешавад, чолокии ӯ кам мешавад ва баъд Макгрегор метавонад ки ба осонӣ зарбаи худро ба ҳадаф расонад, гуфтааст Порие. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки Конор Макгрегор баъди бозгашти худ муҳорибаи навбатии худро метавонад ки зидди Майкл Чендлер гузаронад ва онҳо ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд. дӯстон, худи шумо бо суханҳои Бриллиант розӣ ҳастен ё ин ки ба фикри шумо Чендлер Конорро шикаст дода метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.